дуруд ба бинандагони гиромӣ ва мухлисони футбол. Аз барномаи гузаштаи мо то ба имрӯз боз як ҳафтаи дигар сипарӣ шуд ва аллакай якчанд гурӯҳ дастаҳои муваффақро ба бозиҳои ҳазфӣ рохат дод. баъди ғалаба дар бозии охираш мизбони бозиҳои ҷоми ҷаҳон дастаи мунтахаби Мексика дар гурӯҳи А дар варзишгоҳи Ацтека бар Чехия бо натиҷаи 3-0 ғалаба карда бо 9 имтиёз соҳиби ҷойи аввал гардид. Ин даста бори чорум худ пайдо кард ки дар бозиҳои ҳазфӣ бозӣ кунад. солҳои 1970 соли 1986 то ба даври 4-1 баромада буд. як маротиби дигар соли 2006 дар Олмон дар даври 8-1 мусобиқа мағлуб гардид. Имсол мексикоиҳо то ба кадом марҳала мегузаранд бозиҳо нишон хоҳанд дод. Дар даври гурӯҳӣ Мексика бар Африқои Ҷанубӣ 2-0 ва бар Кореяи Ҷанубӣ 1-0 зафар ёфт. Дар даври бозиҳои 16-1 акнун Мексика дар варзишгоҳи хонагиаш Ацтека бо ҷои сеюми гурӯҳи С И ё H 3 июн вориди рақобат мешавад. дар гурӯҳи А дастаи мунтахаби Африқои Ҷанубӣ соҳиби мақоми дуюм шуд. аз се вохӯрӣ ин даста соҳиби 4 имтиёз гардид. аз Мексика 2-0 мағлуб шуда бо Чехия 1-1 мусовӣ бозид ва Кореяи Ҷанубиро дар даври охир 1-0 шикаст дод. ба дастаи Африқои Ҷанубӣ бори аввал муяссар гардид ки аз бозиҳои гурӯҳӣ ба бозиҳои ҳазфӣ роҳ ёбад. ин даста дар зарори бозиҳо ба дарвозаи ҳарифон 2 гол зада аз дарвозааш 3 тӯб гирифтааст. дастаро мураббии белгиягӣ Ҳуго Брус ба ҷоми ҷаҳон омода кардааст. дар ин гурӯҳ алҳол дастаи мунтахаби Кореяи Ҷанубӣ дар зинаи сеюм қарор дорад ва баъди анҷоми бозиҳо дар ҳамаи гурӯҳҳо шояд рохатро ба даври оянда пайдо намояд. Африқои Ҷанубӣ дар бозиҳои ҳазфӣ бо дастаи мунтахаби Канада вориди майдон мешавад. дар гурӯҳи Б ҳам бозиҳо ба поён расиданд. дар ин гурӯҳ низ мизбони бозиҳо Канада тавонист аз зинаи дуввум ба бозиҳои ҳазфӣ рохат гирад. канадагиҳо дар ҷараёни мусобиқа дар даври пеш аз охир тавонистанд мунтахаби осиёӣ Қатарро бо натиҷаи бузурги 6-0 шикаст диҳанд. маҳз ҳамин ғалабаи шоёнашон онҳоро ба зинаи дуввум баровард. зеро дар вохӯрӣ бо пейсаф Швейтсария дар даври охир 2-1 мағлуб шуданду бо Босния ва Ҳерсеговина 1-1 натиҷаи баробариро бар ҷой гузоштанд. 4 имтиёз ба онҳо шароит муҳайё кард ки бори аввал дар таърихашон рохати бозиҳои ҳазфиро ба даст оранд. дастаро мутахассиси амрикоӣ Ҷесси Марш то ба ин бозиҳо овардааст. Канада бо дастаи мунтахаби Африқои Ҷанубӣ дар рақобатҳои 16-1 қува меозмояд. дар гурӯҳи Б футболбозони мунтахаби Швейтсария ҳам муҷалло бозӣ карданд. онҳо дар даври аввал бо мунтахаби Қатар 1-1 мусовӣ бозиданд. шогирдони Мурат Яқин дар ҳамаи вохӯрии гурӯҳӣ футболеро ба намоиш гузоштанд ки дар назорати тӯб, гузаришҳои дақиқ ва истифодаи самарадоти имкониятҳои голзанӣ боло буданд. хати нимҳимоя бо роҳбарии Гранит Ҷака ва таҷрибаи бозигарони калидӣ нақши муҳим бозид. дар даври дуввум онҳо бар Босния ва Ҳерсеговина бо ҳисоби бузурги 4-1 пирӯз шуданд. Швейтсария дар бозии ҳалқарандаи гурӯҳӣ мизбони мусобиқот Канадаро бо натиҷаи 2-1 шикаст дод ва ҷои аввалро аз худ кард. Швейтсария дар таърихи иштирокаш дар ҷоми ҷаҳон 3 маротиба то даври 4-1 ва 5 маротиба ба марҳилаи 8-1 рохат гирифта буд. интизор меравад ки мунтахаби Швейтсария дар марҳилаи 16-1 барои идомаи роҳпаймоии муваффақона талош хоҳад кард. аз гурӯҳи Б дастаи мунтахаби Босния ва Ҳерсеговина аввалин шуда пеш аз ҷамъбасти бозиҳо дар ҳамаи гурӯҳҳо аз зинаи сеюм ба бозиҳои ҳазфӣ рохат гирифт. ин даста ҳам мисли канадагиҳо соҳиби 4 имтиёз гардид ва роҳи худро барои ҷоми ҷаҳон идома медиҳад. барои ин даста ҳам ғалаба бар Қатар бо нишондоди 3-1 нақши калидӣ бозид. дар ҳайати ин даста Эрмин Махмич ба ҳайси нишонзари беҳтарин бо 2 голаш қадрнишин аст.
منتخب بوسنیا و هرزگوینا تاریخ نوی خود را با صعودش و بازی‌های حذفی با خط زرین نوشت. بوسنیا و هرزگوینا در دور بازی‌های 16 نهایی با میزبان بازی‌ها دسته منتخب آمریکا و میسنجد. در گروه اس پیشگویی متخصصان فوتبال و سرمربی دسته منتخب برزیلیا کارلو آنچلوتی درست برآمد. منتخب‌های برزیلیا و مراکش 7 امتیازی گرفته مستقیما به بازی‌های حذفی رخ گرفتند. از نگاه برتری توپ‌ها برزیلیا افضل‌تر بود. بخوری بین همدیگری آنها 1-1 مساوی خاتمه یافت. بعدا برزیلیا برگشت 3-0 غلبه کرد. بازی آخرین اشور نیز با منتخب شوتلندیا با همین نتیجه جانباز نمود. در حیط دسته منتخب برزیلیا وینیسیوس جونیور 4 گل زده پیشرفت است. برزیلیا چمپیون 5 کرته جهان میباشد. رقابت با منتخب ژاپن در بازی‌های حذفی شاید با برزیلیایی‌ها دشواری پیش نیاورد. مراکش و فوتبال آن در حال رشد است و آن از چشم‌ها پوشیده نیست. منتخب این کشور روختی دور بازی‌های حذفی جام جهان را به دست آورد. چرونی اطلس مسابقه را با مساوی ارزشمند 1-1 در مقابل برزیل شروع کردند. در دور دوم شاگردان محمد اوهیبی بر شوتلندیا با حساب 1-0 غلبه کرده موقع خود را در جدول بهتر نمودند. در بازی آخری گروهی باشد مراکشی‌ها بر هایتی با حساب 4-2 غلبه به دست آوردند و با 7 امتیاز روختی دور پلی آف را صاحب گردیدند. در 3 بازی مراکش به دروازه حریفانش 6 گل زد و از دروازه‌اش تنها 3 گل گرفت. نقش پیش‌صفان دسته از جمله اشرف حکیمی و اسماعیل طیبو را در راه یافتن به مرحله بعدی خیلی مهم ارزیابی می‌کنند. پیروزی چشمگیر بر هایتی نشان داد که این دسته حتی در وضعیت دشوار هم می‌تواند نتیجه را به نفع خود تغییر دهد. حالا مراکش با روحیه بلند وارد بازی‌های حذفی می‌گردد و تلاش خواهد کرد که موفقیت تاریخی جام جهانی 2022 را تکرار یا حتی بهتر نماید. مراکش سال 2022 صاحب مقام چهارم شده بود و در تاریخش سال 1986 بار اول به مرحله 1/8 نهایی هم راه گرفته بود. از این رو شوتلندیا امکان دارد با 3 امتیاز به دور بازی‌های آینده راه گیرد. از گروه د میزبان بازی‌های جام جهان آمریکا با کسب 6 امتیاز صاحب جای اول شد. آمریکایی‌ها در بازی آخری گروهی از منتخب ترکیه ثلاثی به دست آورده است. اینچنین آمریکایی‌ها تا امروز پنجمین بار به مرحله در گروه د منتخب استرالیا دومین نماینده قاره آسیا گردید که راحت مرحله بازی‌های حذفی را به دست آورد. در گروه ای صبح امروز غیر چشم داشت دسته منتخب آلمان از دسته پاراگوای با نتیجه 2-1 مغلوب شد، ولی به این نگاه نکرده آلمانی‌ها از جای اول به بازی‌های 16 نهایی راه گرفتند. آلمانی‌ها مسابقه را خیلی باوری بخش آغاز کردند. آنها در دور اول کوراسائو را با حساب بزرگ 7-1 شکست داده، سپس بر کت دی‌وار با نتیجه 2-1 پیروز شدند. طوری گفتیم در بازی آخر غیر چشم داشت از اکوادور با حساب 1-2 مغلوب گردیدند، اما 2 پیروزی قبلی برای آنها بسنده بود که با 6 امتیاز در صدر جدول گروه قرار گرفته و مرحله بازی‌های حذفی راه یابند. منتخب آلمان یکی از داوطلبان اساسی قهرمانی
дар ин мусобиқа ба ҳисоб меравад ва акнун дар марҳилаи плей-офф барои идомаи мубориза талош хоҳад кард. Олмон дар 21 чемпионати ҷаҳон ширкат карда 4 маротиба солҳои 1954, 74, 1990 ва 2014 ба унвони чемпионӣ расидааст. аз гурӯҳи И мунтахаби Кот-д'Ивуар ё худ соҳили Оч низ бо касби 6 имтиёз аз зинаи дуввум ба марҳилаи бозиҳои ҳасрӣ рӯ ёфт. намояндаи қораи Африқо пас аз бохти минималӣ аз Олмон бо нишонаҳои 2-1 дар бозии аввал дар ду вохӯрии минбаъда Кюрасаоро бо натиҷаи 2-0 мағлуб карда дар даври охир бар Эквадор низ дастболо гардид. ин ду пирӯзӣ ва 6 имтиёз имкон доданд ки Кот-д'Ивуар дар чорумин ширкаташ дар бозиҳои ҷаҳонии ҷоми ҷаҳон аввалин маротиба роҳхати марҳилаи плей-оффро ба даст орад. дар ин гурӯҳ Эквадор бо 4 имтиёз интизори анҷоми бозиҳои дигари гурӯҳҳо хоҳад шуд. дар ҷамъбасти бозиҳои гурӯҳии Ҷи мунтахаби Нидерландия бо касби 7 имтиёз мақоми аввалро соҳиб шуда роҳхати марҳилаи бозиҳои ҳасриро ба даст овард. ҷопон аз аввалин дастаҳои осиёист ки муборизаро барои ҷоми ҷаҳон идома медиҳад. ин дар ҳоле ба вуҷуд омад ки ҷопониҳо дар гурӯҳи Ф дар бозии аввалашон бо Нидерландия натиҷаи мусовии 2-2-ро бар ҷой гузоштанд ва дар муқобили Тунис бо натиҷаи бузурги 4-0 ғалаба карданд ва дар бозии сеюмашон бо шведҳо низ натиҷаи баробарии 1-1-ро ба қайд гирифтанд ва бозигари ин даста Даичи Камада муяссар шуд ки дар ду бозӣ гол зада беҳтарин нишонзании даста гардад. ҷопон то ин дам дар ҷоми ҷаҳон 4 маротиба ба бозиҳои 8 ниҳоӣ роҳхат гирифтааст. акнун ҷопон дар бозиҳои 16 ниҳоӣ бо дастаи мунтахаби Бразилия рӯзи 29 июн ва месанҷад. ин имтиҳони ҷиддие хоҳад буд барои намояндагони Осиё. бозиҳои дигари даври сеюм имрӯз идома меёбанд. акнун таваҷҷӯҳ мекунем ба дигар хабарҳои ҷоми ҷаҳон. ҳамлагари мунтахаби Бразилия Винисиус Ҷуниор пас аз пирӯзии Бразилия бар Шотландия бо натиҷаи 3-0 дар даври сеюми марҳилаи гурӯҳии ҷоми ҷаҳонии соли 2026 аз бозии худ ва даста изҳори қаноатмандӣ кард. ситораи бразилӣ ки дар ин вохӯрӣ 2 гол ба самар расонид таъкид намуд ки ҳамеша бовар дошт дар лаҳзаҳои муҳим метавонад барои мунтахаби кишвараш нақши ҳалкунанда бозад. бовар доштам ки дар вақти зарурӣ боз барои мунтахаби Бразилия дурахшон ҳунарнамоӣ мекунам. барои ман иштирок дар ҷоми ҷаҳон ва намояндагӣ кардани Бразилия аз ин ифтихори бузургтаре вуҷуд надорад. мо ҳамчун даста рушд хоҳем кард ва ман низ дар ҷарони мусобиқот беҳтар хоҳам шуд, гуфт Винисиус Ҷуниор. ҷуниор дар ин се бозӣ аллакай 4 гол ба самар расонида худро ҳамчун яке аз беҳтарин нишонзанҳои мусобиқа муаррифӣ кардааст. бо чунин бозӣ ҳамлагари бразилиягӣ метавонад яке аз чеҳраҳои асосии марҳилаи плей-офф ҳам гардад. оё дарвозабони мунтахаби Мексика Гилермо Очоа фаъолияти футболиашро хотима мебахшад? шояд. ӯ пас аз бозии охирии марҳилаи гурӯҳии ҷоми ҷаҳони соли 2026 бо шикли дастаҳои Мексика ва Чехия чунин гуфт: аввалин бозии ман дар варзишгоҳи Азтека баргузор шуда буд. бозии охиринам низ дар Азтека баргузор мегардад. ин як бобе аз зиндагинома ва фаъолияти ман буд. сармураббии дастаи мунтахаби Ӯзбекистон Фабио Канаваро пас аз шикасти сангини дастааш аз Португалия 0-5 дар даври дуюми марҳилаи гурӯҳии ҷоми ҷаҳонии соли 2026 аз маҳорати баланди Криштиану Роналдо ситоиш кард. Роналдои 41-сола дар ин бозӣ 2 гол ба самар расонид ва нақши асосиро дар пирӯзии португалиёҳо бозид ва беҳтарин бозигари вохӯрӣ дониста шуд. Канаваро ки дар замони
бозигари борҳо муқобили историяи португалӣ ҳунарнамоӣ кардааст, гуфт, ки ба Роналду ҳатто як фисади кӯчак додан мумкин нест. Ба Роналду ҳатто 1 сантиметр фосила додан мумкин нест. Зеро агар чунин кунед, коратон тамом аст. Ман борҳо муқобили ӯ бозӣ кардам ва кӯшиш кардам ӯро боз дорам. Аммо ӯ ба дастаҳои ман голҳои зиёд задааст. Ман кайҳо фаъолияти худро анҷом додам, вале ӯ ҳоло ҳам дар сатҳи баланд бозӣ мекунад. ӯро табрик мегӯям, метавонад боз чанд соли дигар бозӣ кунад. Пас чаро бояд истад, гуфт канаваро. Сармураббии мунтахаби Англия Томас Тухел пас аз мусовии бидуни гол муқобили Гана дар даври дуюми марлаҳи гурӯҳии ҷоми ҷаҳонии соли 2026 аз мухлисон даъват кард, ки оромиро нигоҳ доранд ва ба даста бовар кунанд. Мутахассиси олмонӣ таъкид намуд, ки мусобиқот ҳанӯз нав оғоз шудааст ва натиҷаи на он қадар хуб набояд боиси ноумедӣ гардад. Ин воқеият аст, роҳ ҳанӯз дароз аст ва ҳеҷ даста ба додани 4 гол дар ҳар бозӣ инчунин ба ҳамла шитофтан чемпиони ҷаҳон нашудааст. Мо ҳамеша мехоҳем ҳуҷум кунем ва барои пирӯзӣ мубориза барем. Имрӯз низ борҳо кӯшиш кардем, аммо баъди муқобилияти рақиби хеле хуб дифоъкунанда бозӣ кардан душвор мешавад. Аз ин рӯ ҳеҷ зарурате барои афсӯсхӯрӣ ва фазои манфӣ вуҷуд надорад, гуфт Тухел. Дар бозӣ баргузоршуда дар Бостон англисҳо актари вақт ташаббусро дар даст доштанд, аммо натавонистанд роҳи дарвозаи рақибро пайдо кунанд. аз тарафи дигар мунтахаби Гана ба ҳимояи муназзам ва интизоми баланди тактикӣ ҳамлаҳои англисҳоро безарар гардонид. ҷоми ҷаҳони 2026 шурӯъ гардид ва ба анҷом мерасад. Ҳамин аст, ки аз ҳамлагири мунтахаби Аргентина ва бошгоҳи Интер Майами Лионел Месси ба саволе дар бораи эҳтимолияти иштирокаш дар ҷоми ҷаҳонии соли 2030 пурсон шуданд. Дар рӯзе ки Месси 24 июн 39 сола шуд, аммо ҳанӯз тасмими ниҳоӣ дар бораи ояндаи худ дар дастаи мунтахаби Аргентинаро нагуфтааст. Намедонам, рости ҳоло дар ин бора фикр накардам. То соли 2030 ҳанӯз вақти зиёд шудааст. Тавре пештар гуфта будам, ман бо имрӯз зиндагӣ мекунам ва диққатамро ба замони ҳозира равона кардам, гуфтааст Месси. Суханони капитани аргентинагӣ нишон медиҳад, ки ӯ намехоҳад пешакӣ дар бораи иштирок ё иштирок накарданаш дар ҷоми ҷаҳони соли 2030 ваъда диҳад. Дар айни замон тамоми таваҷҷӯҳи ӯ ба идомаи фаъолияти бозигарӣ ва ҳунарнамоӣ дар мусобиқоти кунунӣ равона шудааст. Лионел Месси яке аз бузургтарин футболбозони таърихи футбол ба шумор меравад. ӯ дар ҳайати мунтахаби Аргентина қаҳрамони ҷаҳон дар соли 2022 гардида 10 солаҳо орзуи миллионҳо мухлисони аргентинагиро амалӣ кард. Ҳамчунин Месси бо 18 гол беҳтарин нишонзании таърихи мусобиқоти ҷоми ҷаҳон маҳсуб мешавад. Бо вуҷуди 39 сола шуданаш, Месси ҳамчунин яке аз чеҳраҳои асосии мунтахаби Аргентина боқӣ мемонад. Аммо худи ӯ таъкид мекунад, ки ҳоло бештар дар бораи бозиҳои имрӯз фикр мекунад, на дар бораи мусобиқае, ки баъди 4 сол баргузор мегардад. ҳамлагири мунтахаби Португалия Криштиану Роналдо пас аз бозии даври дуввуми гурӯҳии К муқобили Ӯзбекистон боз як рекорди нодириро дар таърихи футбол ба номи худ сабт кард. Ситораи 41-солаи португалӣ дар ин вохӯрӣ 2 гол ба самар расонид ва беҳтарин бозигари бозӣ эълон шуд. Ин голҳо Роналдуро ҳам ҷавонтарин ва ҳам калонсолтарин голзади таърихи мунтахаби Португалия гардониданд. Аввалин голи ӯ дар ҳайати тими миллӣ дар синни ҷавонӣ ба қайд гирифта шуда буд ва ҳоло дар 41-солагӣ ӯ боз ҳам барои мунтахабаш гол мезанад. Ҷолиб он аст, ки дар тамоми таърихи футбол танҳо 2 бозигари дигар ба чунин дастовард дар ҳайати мунтахабҳояши худ ноил шуданд. Лионел Месси дар ҳайати Аргентина ва Микаэл Лаудруп дар ҳайати Дания. Роналду дар бозӣ бо Ӯзбекистон дар дақиқаҳои 6 ва 39 гол зада саҳми бузурге дар пирӯзии португалиҳо гузошт. Қаблан ӯ калонсолтарин муаллифи дубл дар таърихи мусобиқоти ҷоми ҷаҳон гардид. Президенти ФИФА Ҷанни Инфантино танаффусҳои махсуси истироҳати обнӯширо дар ҷоми ҷаҳонии соли 2026 шарҳ дода таъкид кард, ки
این قرار پیش از همه برای حفظ سلامتی بازیگران و تامین عدالت ورزشی قبول شده است. با گفته او یکی از سبب‌های اساسی گرمی هوا در بعضی شهرهای میزبان مسابقات میباشد. اینفانتینو گفت که در مسابقه طولانی که 39 روز ادامه می‌یابد و در آن دسته‌ها میتوانند با 8 بازی انجام دهند، امکان استراحت کوتاه برای فوتبالبازان خیلی مهم است. ما می‌خواهیم منتخب فرانسه کیلیان امباپه پس از پیروزی تیم خود بر عراق 3-0 در دور دوم گروه آی از همکاری خود با حمله‌گر مایک اولیسه اظهار قناعتمندی کرد. در این بازی اولیسه با یک پاس گلی و با ثمرانوکی گل اول مساعدت کرد که آن را خود امباپه به نامش ثبت نمود. سپس کپتان فرانسوی‌ها باز دو مرتبه دروازه رقیبش را رخ نکرده و یکی از ستاره‌های اساسی واخوری تبدیل یافت. با مایک اولیسه بازی کردن خیلی آسان است. او با توجه زیاد بازی میکند، حرکت‌های مرا خوب می‌بیند و او بازی کردن به من پسند است، گفت امباپه. منتخب فرانسه با این پیروزی موقع خود را در گروه آی مستحکم کرد و با روحیه بلند به دور آخرین مرحله گروهی می‌رود. در بازی نوبتی امشب فرانسوی‌ها با نروژ روبرو می‌شوند. دوستان گرامی، در همینجا برنامه نوبتی جام جهان 2026 مرحبا رو با جمع همکارانم با پایان میرسونم. از برنامه خفا نمانید و از خبرهای جالب و شوق‌آور جام جهانی سال 2026 بهره‌ور گردید. خیر تا بازدید. تا برنامه آینده ما در تلویزیون ورزش.